28 май президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ноиби президенти бонки осиёии рушд Инг Мингянг ки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд, мулоқот намуданд. Дар мулоқот масоили рушду тавсияи ҳамкории Тоҷикистон ва Бонки осиёии рушд баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ раҳмон Бонки осиёии руштро яке аз шарикони асосии Тоҷикистон дар ҷодаи рушд номиданд. Таъкид гардид ки таи солҳои ҳамкорӣ портфели маблағгузории бонк 190 лоиҳаро ба маблағи умумии зиёда аз $2.7 миллиард дар бар гирифтааст ва ин лоиҳаҳо дар рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии кишвари мо нақши муҳим доранд. пешгирӣ ва коҳиш додани фишори омилҳои беруна ба иқтисоди миллӣ аз ҷумла шиддат гирифтани таъсири паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. Барои ҳалли масъалаҳои умдаи иҷтимоӣ, энергетикӣ, рушди инфраструктура ва коммуникатсия, ҷалби бештари сармоя барои татбиқи лоиҳаҳои соҳавӣ ва ҷудо намудани маблағҳои иловагии грантӣ зарур шуморида шуд. тақвияти ҳамкорӣ дар самти ташаккули минбаъдаи иқтисоди рақамӣ, рушди соҳаҳои кишоварзӣ, нақлиёт, тандурустӣ, сайёҳӣ ва бахши хусусӣ муҳим арзёбӣ гардид. таваҷҷӯҳи зиёд ба татбиқи босамари лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бокортаъминшавӣ зоҳир гардида, таъсиси ҷойҳои кории нав ва баландбардоштани сатҳи некуаҳолии мардум муҳим дониста шуд. изҳори умед карда шуд ки Бонки осиёии рушд ҷиҳати дастгирии бунёди эътимоди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки тибқи қадномаи Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таъсис ёфтааст, иқдомоти шоистаро роҳандозӣ хоҳад кард. атрофи мукаммалсозии стратегияи навбатии шарикии Тоҷикистон бо Бонки осиёии рушд барои 5 соли минбаъда низ табодули афкор сурат гирифт. салом хонумон ва ҷанобон, ман хеле хурсанд аз он ҳастам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорам. ин сафари нахустини ман ба кишвари зебои Тоҷикистон мебошад ки мардуми хеле самимӣ дорад. инчунин меҳмоннавозии сатҳи олиро мо ҳис намудем ва мо худи ҳозир вохӯриамонро бо ҷаноби оли президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ба итмом расондем. мо як музокироти хеле босамар ва созандаи атрофи масоили марбут ба расидан ба афзалиятҳои рушди кишвар ва ҳамкорӣ бо бонк доштем, бо таваҷҷӯҳи махсус ба рушди бахши хусусӣ, ҳамкории минтақавӣ, гузариш ба технологияҳои рақамӣ ва энергияи сабз. инчунин дар соҳаи иҷтимоӣ ва маориф табодули андеша намудем, зеро тавассути гузариши рақамӣ мо метавонем дар фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ саҳмгузор бошем. дар рафти мулоқот оиди ҷараёни сохтмони нерӯҳои барқи оби Роғун низ ибрози назар намудем. бояд тазаккур дод ки дар чаҳорчӯби барномаи бузурги минтақавии мо ки номаш пиряхҳо барои хоҷагиҳо мебошад, бобати идоракунии устувори об ва амнияти озуқаворӣ дар Тоҷикистон ва инчунин дар 8 кишвари дигар мо ин барномаро роҳандозӣ менамоем ки ҳаҷми умумии мусоидати мо ки дар солиёни наздик ба ин мамолик инчунин Тоҷикистон ҷудо хоҳад шуд, $3.5 миллиард дар бар хоҳад гирифт. Тоҷикистон ва Бонки осиёии рушд шарикии дарозмуддат ва густурдаро ҳанӯз аз лаҳзаи ба Бонки осиёии рушд пайвастани Тоҷикистон дар соли 1998 барпо намуданд. то айни ҳол Бонки осиёии рушд дар ҳаҷми $2.7 миллиард ба кишвар мусоидат намудааст. Бонки осиёии рушд риштаҳои ҳамкории қавиро ба кишвар қаддонӣ мекунад ва кӯмаки худро баҳри расидан ба татбиқи афзалиятҳои ба рушд нигаронидашуда давом хоҳад дод, чӣ ки дар стратегияи шарикӣ барои Тоҷикистон омадааст ва инчунин дар барномаҳои ҳукумат дар самти рушди миллӣ дарҷ гардидаанд. ман дар он назарам ки нақши ҷаноби олӣ дар пешбурди маърузаи истифодабарии байнисарҳадии захираҳои обӣ ва ҳифзи пиряхҳо хеле возеҳ ва таъсирбахш мебошад. мо шоҳиди баргузоршавии конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо мегардем ки ташаббускори он Тоҷикистон бо роҳбарии ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ раҳмон мебошад.